Кучка? Даҷа чӣ кардеси? Качели кардесам, ака. Уна уҷада качели. Уна уҷада. Качеликои баҳсума. Иш чӣ? Иш ака ку бесумай бара қалаҷа качели кардесам. Ия. Ака қафогиш давиштир. 7 километр нахӯрдам буда сар. Кучка чо кардеси? Чо кардеси? Машқ кардесам. Ку намебинӣ? Ку чӣ хеле машқай? Ин машқи бакавиро хароб кардан, ду бакави ку буромадаги братан ку. Хароб кардасан ки ягон мошин пошида раҳ пар дар ягон С-класса хир накунад. Кучка чӣ кардӣ? Чо кардӣ? Машқ кардесам, братан. Ку? Волейбол. Баса. Чӣ баса? Дигар машқ намекунам. Ҳаваша буда рӯғаноро об ку охи. Рӯғанора? О. Баба рӯғаноро об кунам, ама якҷо рӯған меом бо качка бидом кунам бихӯрам.